خود این خط مشکل برادر عزیز تز از خود میکنه ببین شابلون دستی مرا یعنی برای عکس روز کردن برادر عزیز چه خیلی عکس روز کردن نکره اول پراویلر میمونن اتویس خطی یعنی توری میکنن و خود کنوس عکس خو یعنی ما میگیم روز میگیرن اوش خطون توری میکنن مثال با اوگالوگ و برادر عزیز از پشت یعنی میرم که تریزا یعنی نیم ساعت متر درن میگیری تختچه‌ای که دست میبینی شابلون میبرشه برادر عزیز عکس یعنی خیلی روز کردن رفتن میگیری دیاگون چی طرف حدودی نمیکنه یعنی любой касан бина чашқати чоткаи шурӯъ метава иншоалло корд мегзара ва бародари азиз бинед ки чира рост карданаша корба рост карданаша ма ба шумо мефаҳмонам бинед правилара ман мемонам бародари азиз и корба уже ман рост кардаги ҳастам яъне пеш аз рост кардан чӣ кор кардан накора аввал угалока бародари азиз фугенфлюри қатия ё ки родбан қатия бародари азиз мемонӣ яъне да угулянавай аввал мазид мекунӣ яъне угулае ку ай ду тараф ба шпател мазид мекунӣ мазид карда рафтан мегирӣ бародари азиз родбана хавсарак мешурӣ баъд хок угалоки пластмассияи хоки оҳанияе мемонӣ пушти правила ростай бародари азиз пушти правила қатия бор меҷиқиша вақте ки ҷиқиди баландиш мешина яхе меша вақте ки ҷои паст боша бародари азиз шпателқати мебурорӣ яъне поёну боло кишид бародари азиз ду тараф мебурорӣ ҳам сини поён мақсад ростиш мекунӣ ҳам сини параш то бида чашм натова ва бародари азиз ним соат пас баъди ним соат пас метавонӣ ки сахшидаги аст метавонӣ ки ту уже родбан қатӣ рост кунӣ яъне корба ҳам яъне боло рост кунӣ ҳам поён баъд правила қатӣ мекашӣ нехе чоткаи хушрӯ мебия вақти шпаклёвкарам задӣ мисол падвадӣ намекунад баъд соҳиби хунарам бародари азиз ҳеҷ маҳал урунида намегира аксарияташ мисол буро да потолок бимона бисёрш чашм қатӣ нигоҳ мекунанд вақти чашм қатӣ нигоҳ кард ки угулоки чотка аст значит иншоалло кори ту барор гирифтагӣ аст бародари азиз корот мегзара ира фаромӯш накун бародари азиз бинед ки мо намихи рост мекунем дар любой ҷо муваффақият барои шумо бародари азиз барои дастгириётон раҳмат.